ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи ҳамакаса бардурои азиз созаи хубен саломатиётон хубай настренотон соза хуш омадем ба канали Сауду Тиҷи. Дар имрӯза навор бардурои азиз гӯш кунем ки ма да чӣ рӯй кардагиям ва чира гап мезанам. Дар имрӯза навор мотороли Урал рӯй кардагиан газели фурӯшӣ ҳастай. Замин бардурои азиз бисёр рӯй кардагиан. Марҳамат касе замин харен гӯш кунем замин аз куҷо рӯй кардагиан. Замини арзон сар мешава аз шаҳри Душанбе 9 километр. Замин ҳастай дар ноҳияи Рӯдакӣ ва як замини дига ҳастай дар Москва. Бардурои ғарибам замин хар бошен видеоро то охиша тамошо кунед. Хонаҳои заминӣ сар мешава аз шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ ва як бародар да замин ё хона дар корштагӣ дар ҳам видео гапш мезанам. Квартираи арзон ҳастай дар шаҳри Хуҷанд. Қизиқи видео ҳамие ки як квартираи нархиш 120 000 сомон ай бардурои ғарибам. Ва дигар чизои арзон ам рӯй кардагиам. Видео имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунед. Агар ягон кас ягон чи реклама дошта боша мефораш ки рекламаи аҷоибот чӣ кунам, номерои WhatsApp ма да партош ма рекламаш мекунам барои харидоро. Агар форад як дона лайки бепула бужиқ касе дар канали мо новичоки подписатсия ки мерим ака устуста. дӯстони азиз пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешава. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нархш бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед ҳамаша шумо да мефаҳмонад. компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. апашко модаро хоҳаро як фирмара шумо да тавсия метаҳем кор фақат барои занҳо. фарқиш нест шумо дар Тоҷикистон бошед ё дар Россия. мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигиред. ними рақамҳои десен дар WhatsApp бинависед. я апашка шумо да тарзи кора бе пул мефаҳмонад ки чӣ хели кора ва чанд қа даромад дора. апашко модаро хоҳаро шумо бинависед, бигӯед ки номероро ай канали Сауду Тиҷи гирифтам. бародарои азиз илтимос шумо нанависед ки кор барои шумо нестай. бардурои азизам хаста набошен. аки бачаи ачкидор навора сар мекуна ба қизиқ то охири видеора ёнбош кунед, не ки хушрӯ гӯш кунед. бардурои азизам мегзарем ба якум эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед. ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, тарафи Гипразем. 8 сотиқ замин да 3 дар хона қати кайлдориш кардагӣ, кухни баня дар друншай. ремонти хона миёнаи овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%. бо берини хона дам ана кухни баня, ҳоҷатхона, аловхона, оғил, шипанг дора. гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ. нарша бардурои азизам 550 000 сомон мега. хонаи арзони хушуд дар шаҳри Душанбе чӣ хеле гуфтам 550 000 сомон. касе харидор бошен арзон мешава. пули уруси қати 3 257 000 рубл мешидай. номерои телефонаш кор мекуна ва WhatsApp ҳам дора. касе харидор бошен занг зада маълумоти бештара бигирен. хонаи фасони хушрӯ айне ки бардурои азизам мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. як бародар ана дар Москва қарор дора. гӯш кунем ки чӣ мехара. салому алайкум бародар, кадом мегам материалро дошта бошам мо мехарем. короче нахе турбои пластикӣ мегирем, падонои пластикӣ, оҳан мегирем, металлолом, мед. короче нахе бои нетари бигбекора мегирем, бигбекой барои металлолом, барои гранула, барои бо стреч то мегирем, стречои рулони, роспи. короче любой намуди пластмаса мегирем. кадом медора номероро дар таи видео мемонем, занг бизанед. короче адресаи мо территорияи Москва, Московская област, метро Домодедовский, номер 091 566 80 25. имо WhatsApp кор мекуна. ина бардурои азиз ҳами ака хидиш гап зад. марҳамат агар ягон кас ягон чизе мисолам хеле агар фурӯшӣ дошта бошен, ина номерои телефонша мондагиам, зангш бизанед мехара. бардурои азизам ана як сухан мекунам барои подписчикои худам, барои ана подписчикои канали Сауду Тиҷи.
бардурои азиз, агар шумо реклама дошта бошен хона, мошин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан дорен, илтимос мекунем ки телефона баракӣ қапида сурат бигирен, ба ма дароӣ кунен. вақти телефона ростакӣ меқапен, вақти монтаж карданда ана ҳамун сурати шумо мисол байнда меояи қаг меоя. вақти шумо телефона баракӣ меқапен сурат мегирен, вақти мо монтаж мекунем полни экран меоя. барои ҳамун телефона баракӣ қапида сурат бигирен, мисол заминаи хонаи квартира фақат телефона баракӣ қапида сурат бигирен. ози бардурои азиз, як реклама мешава, баъди реклама баъд заминои арзон, мисол замин астаи дар Тоҷикистон ва Россия ура гап мезанам, баъд квартирово, баъд мисол як газели дигаи ура гап мезанам. ози як реклама дорем, тамошо кунем. дӯстам, ҳуҷҷатҳо тамом шуда, агар мехоҳӣ граница гузарӣ, ғамгин набош. ба номеро дар экран буда занг бизан. компанияи Шамсин компания боваринокай хизматрасониш дар дараҷаи олия, собиқаи кори 10 сола дорад. компанияи Шамсин метавонад ки шуморо аз Москва ва аз Московская област гирифта ба граница бурда ва ба розиги аллоҳ бармегардонад. дӯстон, мошинои замонавианд, сатҳи хизматрасониш хубай. муроҷиат кунед, аз номи канали мо гап занед, тахфифи иловагӣ мешавад. ба шумо роҳи сафед. дӯстони азизам, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. марҳамат бардурои азизам, касе ки дар ғарибӣ қарор дорен, ина як замини арзони фасонӣ хушура барои шуморо гап мезанам, гӯш кунен. ин замине десен қарор дорад дар Москва, Московский област, Рамский район гуфтак бугу. 8 сотиқ заминай гирди замин маҳкамай ов свеч мега ҳастая мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош 100%ай, раҳш асфалтай, қарибиш да магазин, саддик, заправка наздикай. як кам аз шебен оварда рехтагиян, дарахтои мевадиҳандаам дора. нақша бардурои азизам 730,000 рубл гуфтак бугу. 730,000 рубл бардурои азизам. касе харидор бошен, муомила дора. пули тоҷикӣ қатъи ҳисоб китобиш кардем, 115,000 сомон мешидай. номерои телефонаш ана имо ватсап дора, занг зада замини арзона аз Московский област бихарен. дӯстони азиз, мегзарем ба як замини арзони дига. ин замине десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 9 километр болои 3 сотиқаҳо. 6 сотиқ заминай битони хона рехтагияй, 3 дар хона, байн кайлдор, охири кайлдор баня. як хонаш подвал дора, як кам аз санги дига, мисол ҳастай мега, документош 100%, ов свеч ҳастай. нақша бардурои азизам ана 100,000 сомон мега. бо конкретни савдо мешавад. дӯстони азиз, пули урусӣ қатъи 578,000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳаст, занг зада замини арзона аз шаҳри Душанбе бихарен, дар 9 километрай. я чанд видеоро аҳамият додум, бардуро менависанд ки аз ноҳияи рӯдакӣ замин ё хона шавабмон. бардурои азиз, ина як замини арзон модароӣ кардан, бо диққат гӯш кунен. ин замине десен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, заправкаи Фирӯз, деҳаи Навбунёд Д. 3 сотиқ заминай гирдиш маҳкам, ов свет ҳуҷҷат дора. ай ду тараф ови каналам ҳастай бардурои азизам. нархиш 115,000 сомон мега. арзон мешава. алишам мешава фақат ба гову гӯспанд мега бардурои азизам. агар ягон кас ана гову гӯспанд дошта бошен, метавонен ки ана битен замина аз ноҳияи рӯдакӣ бихарен. деҳаи Навбунёд Д бардурои азизам. пули урусӣ қатъи 672,000 рубл мешидай. дута номерои телефон шамондагим, номерои поёнгиш имо, ватсап, вайбер дора. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, кӯчаи Ҷӯйбодом, Тутако. 6 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ, кайлдор, подвал, ҳамом дора. ремонти хона миёнаи фақат якташ ремонт надора мега. ови хӯрданӣ, ҷӯйбор, свет бе проблема, ҳамаш ҳастай. ҳуҷҷатош нимколаҳай, ёрдам мекне мега. дарахтои мевадиҳандаам дора, гирдиш маҳкамай. нарша бардурои азизам 45,000 доллар мега. бо муомила дора. 45,000 доллар бардурои азизам. 453,000 сомон мешава. 2,694,000 рубл. номерои телефонаш ҳаст, касе дар хона дар корай аз ноҳияи рӯдакӣ, зангзда маълумоти бештара бигирен.
бардурои азизе мия моторола гап мезанам аввал ма гап мезанам бо ин бародар гап мезана гӯш кинен. Мотороли фурӯши Урал моторш 12 соли баромадаш тахминан 1981 ё 1986 номер дорад, техпаспорт доштай, нархиш 6000 сомон арзон мешава, алишам мешава. Адрес шаҳри Душанбе, ятиш соза, ятиш запчастай мега. бардурои азиз оз мисол ана ма гап задам оз ин бародар худаш бо мисол дар болаш маълумот мета гӯш кинен. Мотоцикл Урал. Видимаш мотор сашганиш натури тренде к запчасть парчасть дора часто Oh. дӯстони азиз, газели фурӯшӣ Манижа соли баромадаш 2003 моторш инжектор сӯзишвориш газ бензин кор мекардай, коробка механик. камбуди мошин ҳуҷҷат ана ҳуҷҷатош тамом шудаге мега тамом дига ягон камбудӣ надора. мошин қарор дорад дар шаҳри Исор дараи Алмосида будай, нархиш 33000 сомон мега. касе харидор бошен савдо мешава. пули урусиқати 192000 рубл мешиде. бардурои азизам марҳамат касе да газели фурӯши 2003 дар корай зангзда маълумоти бештара бигирен. бардурои азизам бо диққат гӯш кунен. як бародар да замин ё хонаи заминӣ дар корай. хонаи времянкаам боша мешава. ай шаҳри Душанбе 9 километр, Гилистон, Муғулон, Зартепа, Болошар, Нефтияник, Сантудаи Душанбе, ай ҳами ҷоҳо касе ки замин ё хона дошта боша ҳамияка харидорай. номери телефонаш, номери расияшай, имо ватсапш кор мекуна. марҳамат касе мисол ана ҳами территориё замин ё хона дошта бошен муроҷиат кунен. дӯстони азизи квартире дестен қарор дорад дар шаҳри Хуҷан, райони Пролетар нависаги. бардурои азизам шаҳри Хуҷан, райони Пролетар. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 40 квадратни метрай. домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира маълумот додагиай ки як хонагай духонагаш кардагиам дар шаҳри Хуҷан, райони Пролетар. чӣ хеле гуфтам, доми 5 этажа дар 3 этаж қарор дорад. нарша бардурои азизам 120000 сомон мега тарговат мекадай. пули урусиқати 72000 рубл мешидай. харидори аниқ зангш бизанед. хай бардурои азизам, апашко модаро, хоҳаро, додаро, ибад навори хонаҳои фурӯши имрӯза, аз ки ҷое ки ана мотороли сечарха, аз ки ҷое ки газел, аз ки ҷое ки заминҳои арзон буде ки аз Тоҷикистон ай Россия, аз ки ҷое ки хона, аз ки ҷое ки квартира рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд, маъқул шид нашид акшери нар барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепла биҷиқ. касе дар канали мо меҳмон бошӣ, форад ки видеои мара якими ишта тамошо кунӣ, каналда подписатсия ки зангулачара дар боло гишмон ва агар битонӣ ҳами видеора поделитсия ки имо ватсап чи сайте дорем поделитсия кунен. ва бардурои азиз гапа бисёна мекунем. касе то охири видеора қатима тамошо кард, дар комментари рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо кардем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ва видео як хоҳарак ҳамимон бардурои азиз, ҳами бародар худаш мисол бо дарбораш маълумот бисёр тар додагиай, хушу маълумот додагиай. касе ки шароитотон бардурои азиз мераса, ягон сомонӣ ё ягон рублӣ ёрдамаш кунед. дӯстони азиз, ҳамин духтарчае ки шумо мебинед ба касалии хун лекоз гирифторае ки 5 моҳ шида лечениш кардестанд, результат ҳаст кам. хун мегзаронанд, кравид мекунад, бо беҳолу бемадор мешавад,
бояд лечени серьёзне ки шароит надоранд ба кӯмаки шумо эҳтиёҷ доранд чанд қадаре ки ай дӯстон меям метавонед кӯмак расонед. рақамҳои спитамен бонкшон, душанбе ситишон, рақамҳои модараш ҳамаш дар ҳамҷа ҳастай. чӣ хел аз Сбербанк равон мекунӣ, як сурат ҳам ҳастай, ҳам сурата бинед кадоме ки хайр карданияй марҳамат.